чорабинӣ идона бахшида ба 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар варзишгоҳи ҷамъияти саҳомии кушодаи ширкати алюминии тоҷики шаҳри Турсунзода бо ҳузури намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, меҳмонон аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот ва муассисаҳои таълимӣ доир гардид. сараввал роҳбарияти шаҳри Турсунзода мардуми кишвар ва сокинони шаҳру деҳотро табрик гуфта қайд намуд, ки боиси сарфарозист ки ҷашни 30 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро мардуми тамаддунсозу ободгард ва заҳматпешаву бо фарҳанги шаҳри Турсунзода бо рӯҳияи бунёдкориву созандагӣ истиқбол гирифта барои боз ҳам таҳким бахшидани пояҳои давлати ҷавонамон саҳми ватандӯстонаи худро мегузоранд. инчунин намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар меҳмонон суханронӣ намуда тамоми сокинони шаҳри Турсунзодаро аз номи асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон таҳният гуфта, ин рӯзро рамзи иттиҳоду ягонагии мардум, пирӯзии ақлу заковати солим ва тантанаи сулҳу субот дар саросари кишвар арзёбӣ карданд. ҳамчунин ба таври мухтасар дар бораи дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат изҳори ақида намуданд. барномаи рангини консертӣ ки аз ҷониби шӯъбаи фарҳанги шаҳри Турсунзода ва наздик ба 3000 хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ташкил карда шуда буд, пешкаши меҳмонону сокинони шаҳр гардид. аҳли фарҳанг ва хонандагон тавонистанд бо ҳунармандӣ ва намоишҳои худ бо ҷило додани рамзҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, парчам ва нишон ҳозиринро барои ватандӯстиву ободкорӣ даъват намоянд. барномаи консертӣ ки аз рақсу суруд ва саҳнаҳои ҷолиб иборат буд, писанди ҳозирин гашт. воқеан тӯли 30 соли истиқлолият, фарҳанги сулҳи тоҷикон ва сулҳу суботи имрӯзаи Тоҷикистон ифодагари орзуву ормон ва нияту мақсадҳои наҷиби мардуми шарифи кишварамон буда, ҳар шаҳрванди бонангу номусро мебояд хоки муқаддаси ватанро пок нигоҳ дошта, фарҳанги сулҳ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллиро ҳифз намояд.